шарҳи пурраи хабарҳо. Имрӯз дар шаҳри Тел-Авив, Исроил, мусобиқаи Гранд Слам оид ба ҷудо оғоз шуд. Дар ин мусобиқаи бонуфуз кишвари моро 6 ҷудочӣ Сомон Маҳмадбеков, Берӯзи Хоҷазода ҳарду дар вазни 73 кило, Акмал Муродов 81, Комроншоҳ Истопирён 90, Темур Раимов ва Шакармамад Мирмамадов ҳарду дар вазни ҷамъи 100 кило намояндагӣ мекунанд. Мунтахаби ҷудои кишвар таҳти роҳбарии сармураббӣ Муҳаммадмурод Абдурахмонов феълан дар шаҳри Тел-Авив қарор доранд ва тамринҳои худро дар макони баргузории мусобиқа идома дода истоданд. Ёдор мешавем ки варзишгарони кишвар рақобатро аз рӯзи дуюми мусобиқот шурӯъ мекунанд. дирӯз бар асоси қуръакашии мусобиқаи Тел-Авив Гранд Слам рақибони паҳлавонони тоҷик дар марҳилаи муқаддамотӣ маълум шуданд. Дар рӯзи дуюми мусобиқа Сомон Маҳмадбеков бо ғолиби ҷуфти Рока Салвадор Касес аз Испания, Стадолский Адам аз Полша рақобат менамояд. Берӯзи Хоҷазода бо ҷудокори узбек Ҷалолиддин Бойназаров нерӯ месанҷад. Акмал Муродов бо Александр Вазерсаки Олмонӣ қуввозмоӣ мекунад. Дар рӯзи охири мусобиқа Комроншоҳ Истопирён бо Ютовилар Галарето аз Перу, Темур Раимов бошад бо Ерасл Кажебаеви Қазоқ ва Шакармамад Мирмамадов бо Наор Итах аз Исроил рӯи татамӣ мебароянд. тамошобинони азиз, мо бо сармураббии мунтахаби ҷудои кишвар Муҳаммадмурод Абдурахмонов дар тамос будем ки фишурдаи онро ҳоло манзури шумо мегардонем. салом Муҳаммадмурод, лутфан мегуфтед ки сафар то Исроил чӣ гуна буд? Тариқи кадом хатсар ба ин кишвар рафта расидед? ташаккур барои савол. Тими мунтахаби ҷудои Тоҷикистон иборат аз 6 паҳлавон ва сармураббии даста тариқи хатсайри Душанбе, Истанбул ва баъдан Тел-Авив ба кишвари Изроил омада расидем. Танҳо Сомон Маҳмадбеков худ аз шаҳри Иркутск то ба Истанбул сафар намуда ва баъд бо мо ҳамроҳ гардид. Пас он тамоми ҳайати пурраи мо бо як ҳавопаймои махсус ба Тел-Авив парвоз намудем. Аслан бояд гӯем ки бинобар сабаби хуруҷи бемории дунёгири ковид фурудгоҳи Тел-Авив айнан фаъолият намекунад ва Федератсияи байналмилалии ҷудо ва ҳукумати Изроил барои иштирокчиёни ин мусобиқа хатсайрҳои махсус ташкил намуданд ки мо истифода аз он намуда ба ин кишвар омада расидем. тамоми тим бидуни мушкилӣ ба Тел-Авив расиданд? зимни сафари худ мо ягон мушкилӣ надоштем, зеро шароитҳои муайёгардида бисёр барои хатсайри мо, барои сафари мо мусоид буд. мегуфтед ки дар ин замони мушкили дунёгир чӣ шарту шароит барои баргузории мусобиқа муҳайё карда шудааст? рости гап аввалин мусобиқа мебошад ки мо бо ҳайати тими мунтахаб пурра сафар карда истодем. баъди ин қадар танаффусе ки зиёд мо бо сабаби беморӣ наметонистем иштирок карда, маҳдудиятҳо худ ҳамон фурудгоҳ сар шуданд. ҳатто дар ин ҷо омадем 12 соат дар меҳмонхона интизор будем ҷавоби ҳамон тестҳои супорида будем. хушбахтона ҳама тестҳои бачаҳо хуб баромад. як тамрин мо гузарондем. рости гап ба ҳеҷ куҷо баромада намешавад. ҳамаи шароитҳо дар меҳмонхона кардагӣ барои машқу барои тамрин кӯшиш мекунем ки ҳамаи талаботҳоро риоя кунем. натиҷаи қуръакаширо лутфан баҳо медодед. оё аз натиҷаи қуръакашӣ қаноатманд ҳастед? кадоме аз паҳлавонон аз рақибони муайянгардаи худ нисбат ба дигарон хушҳоланд? натиҷаи қуръакашӣ фикр мекунам хуб аст, лекин инҷо бояд қайд намоем ки ҳама рақибону ҳарифон сахту қавиянд, ба як омодагӣ, ба як тайёрии хуб омаданд. ҳар як паҳлавони мо имкон дорад мақоми сазоворро соҳиб гардад. танҳо ҳунару истеъдоду малакаи худро хуб истифода кунад. ташаккури зиёд ба варзишгарони тоҷик барори комёбӣ хоҳонем.